салом дӯстони азиз, худо нигаҳдорту боша. имрӯз қарор дорем дар метрои Рязанский проспект як бародари мо ҳамҷа шаурма ҳӯй карда. алҳамдулиллоҳ, худои қабисёб каш. боз як кафе дига мақсад ҳӯй кардан. шаурма да кор дурмадина шаурма броз медорем дараш мебинем чи меҳнато кардагиам дар сараш дами рост ки дурмаде дӯстони азиз. инҷа чойхона, инҷа мақсад бисёр ҷой гулфурӯшӣ буд ва ҳама валбес малбес. ина шаурмашон дӯстон, яъне тамоми маҳсулотош ҳастанд. суе ки аппаратои барои шаурмакунӣ даромадаш ҳаррӯза 12 то 13 ҳазор аст. фоидааш ай 4 то 5 ҳазор да киса тоза мона. ба шарте ки яъне ки ами аз худат бошад. бугӯ иҷа як аз мешунам кор кунам худам рам дам гирем фоида намемона. ба ҳамин хотир дӯстон бачак худои қабисёб теш боз мегум кафе ҳӯй кардаген я мехоҳам фурӯшам аз дими кафе шукнам айдими майдачайда нагардам. холодильник, аппарат, ҳамаш қоидаи полностью включено. Нарх навош уқа қимате нест. Хай 500 ҳазор расход кардаген, мега агар хадия боша то 450 то агар ки натно то буда 350 380 ҷой аниқша, яъне ки ай 350 дига намефурад. ҳамашу туғри кардаги холодильник, шишаву мирғи тирғи чӯчук мучӯчук хулоса ҳамашу задагиам. ман хотир кадми харидорай хоҳиш мекунам, яъне ки точкаи хардани шаурмаи тайёр, кадми шаурмаистай, кадми тайёр мекунад. ҳамаё занг бизанам, беҳуда занг назане, илтимос рақамошо дар рӯи экран мемонам, қатишон суҳбат кунед аз номи канали Бобурҷон 88 бугӯ шаурма. боз мегум ҷош беҳтарине да писш пятёрочка, да ин тараф мактаб ис домо, ак шавай мутаассифона ки ман ҳамара нишон тудим. ҷоҳакш ҷои тенҷ, худованд қабисиёшу бутия ҳаракат мекунем, дастгирӣ кунем бародаро, хай бизнес ай бародари азиз. баъд бояд кадме ки агар мошини тенҷ дорӣ, яъне ки барои ки ё сум дар кор, сум кардан дар кор, ва да дига мушкилиёшо ҳал кардан истифода мебаранд. бартера мешавад ба ягон мошин агар хуб боша, участка замин боша, хеле метавонанд алиш кунанд. худо нигаҳдор, интизори зангҳои фақат барои хотири шаурма. ассалому алайкум.